Салом, духтарам, хуш омадем ба канали мо. Умедворам ки саҳиб саломат ҳастед. мо ози мошинмона парковка мекунем, баъд мол метроем. Иҷода барои мошинои мо, барои Тесла, барои электронни мошино ҳам хеле специальная парковка ҳастае ки чарҷинг катияем. мо мошиноамона мемонем даиҷа и мемонем заряд гирифтан мегирад. Даиҷо ғайри электронни мошино ягон мошини дига наметавонад мошинашам монад. Духтарои бинен ма дар Карифур отделе ёфтум ки чизои российские хидмона, чизое ки дар супермаркетҳои хидмон ҳастае бо забони русӣ, бо забони украинскӣ навистагиай. Яшкиное ки дар супермаркетҳои хидмон ҳастае, печенкаву вафлиҳои хидмон. Хостум шумо дам нишон диҳам. Бинен духтаро, иҷода ҳама чӣ ба забони англисӣ, ба забони арабия, ба забони русӣ ҳечӣ нестай. خب неҷа ёфтум ҳамиёя сёмка кардам и шумо да нишон додесам. духтаромо хона омадаем. ҳозир мехоҳам харида да шумо нишон диҳам. иҷода молошда тез аксия мешаванд, хеле спешал орфа скидкаҳо мешаванд. қариб 50%, қариб 30-40% арзон мешавад продукт. Самва харид кунӣ выгодная. Ини спагетти бинен донаша 1 дирҳаме харидем, 3 сомонии хидмон. Twix амина special offer. Ям 49 сомон да дота. Хоб гӯшт иҷа килош 141 сомона, 145-60, а иҷа 56-50 сомон да харидем. Ям скидка шидагиай, набинен ҳама знакш ҳаст, special offer. خب сода гирифтам 36 сомон да. Банан гирифтем килош 18 сомону 30 дирҳамай, 31 сомону 50 дирҳам да намқа банан гирифтем. бисёр чанд намуд бананай майда савз ҳар хел банано ҳастай. хоб орд гирифтам 20 сомону 30 дирҳам да. Орео 2 пачкаша 97 сомону 20 дирҳам да гирифтем. иям скидка шидаги бад. хоб лимон 2 килоша 35 сомону 70 дирҳам гирифтем. нутелла 1 килош 104 сомону 40 дирҳам. хоб донати 39 сомон да 4 та. ине широи шоколадниам. хоб пачкаша 23 гирифтем, а так 30 сомониам. сыр гирифтем. хоб сметана. баъд ине хали зажимо барои маска як қапидан 16 сомону 50 дирҳам да. картошка килош 11 сомону 90 дирҳам, 35-40 да гирифтем. ине зубная паста 26 сомону 30 дирҳам да 4 таша гирифтем. таед арзони бад шида буд 74 сомону 30 дирҳам да 2 пачкаи 2,5 килога. ҳами таед бисёр харидан. баъд инеҷада пепсия 10 баночкаша 60 сомон да. мороженоям скидкаи калон шида буданд 17 сомону 30 дирҳам. хеле як қитичаш 2 та гирифтем. 17 сомону 30 дирҳами ҳар як қитичаша. баъд духтароин хеле аппарат гирифтам 3 дар 1. ребристая форма дорад, сэндвич пазак и вафли пазак. ям аксия шида буд 327 сомон да гирифтам, а так 600 сомон меистод. ям скидка кати гирифтам. ҳар бори омадагӣ монда ман ҳам халин скидкаҳоя медидам. молода ҳар даф тез кардан мегиранд. баъд бо иҷа купон додам барои ай 500 дирҳам зиёд харид кардӣ купон метиҳанд и бозида иштирок метинӣ. 516-55 дирҳам да мо харид кардем духтаро и ба сомонӣ мешавад 1550 сомонӣ. инам хеле харидор буданд духтаро. ҳозир ман ин чизоя ҷобаҷо мекунаму вафлия рецептша сёмка карда шумо да нишон метиҳам духтаро.
барои тайёр кардани чунин вафли мо аввал 3 та тухмро мегирем, мешканем, мискаба меандозем. Баъд 125 грамм сливочное масло об карда ҳамроҳ мекунем ва бо венчики ёки миксер лат мезанем. маки надорам, вилка кати лат мезанам. 80 грамм ё 100 грамм шакар ҳамроҳ мекунем. ман 90 грамм шакар ҳамроҳ кардам. ҳамаша омехта мекунем. баъд шир мегирем. шир 250 миллилитр. ширам ҳамроҳ мекунем духтаро. ҳамаша хушро омехта мекунем. баъд орда ҳамроҳ мекунем. орд мода 250 грамм дар корай и 1 қошуқча разрыхлитель ёки ним қошуқча сода ҳамроҳ мекунем духтаро. ҳамаша омехта карда хамири суюқак мекунем. инам хеле хамир бояд боша. ай блинчик камтар сахтарак. мо аппаратам мондем. аппарат гарм шидесай духтаро. вақте ки сабзаш гирон шид индикатор, мо уже метонем ки вафлиёмонро пухтан гирем. якум бори пухтан камтар равған мешакем, баъд дигар дафъа ошта равғана намешакем. равғана молида хамира ба форма мерезем. ҳама ҷошта хушро рехта и маҳкам мекунем. меиста 8-9 дақиқа то тайёр шидан ша. ина духтаро вафлиҳои мо тайёр шидан. бо ҳамин тарз ҳамаи вафлиҳоя пухта мегирем. осон ва камхарҷ. духтаро вафлиҳои мо аҷоиб буромад. беҳад вафлии болаззат, мулоим, сахт не, маззашам хела болаззат. хеле ки диден маҳсулоти кам мерава. ҳатман аз ҳамин рецепт истифода бурда барои кӯдакони худ, барои оилаи худ ҳамин вафлия пазен. духтаро ма ҳозир хӯрок мекунам. барои мода маҳсулоти зиёд дар кор нест. гӯшт, пиёз ва равған. гӯштҳоро аввал гирифта шушта реза мекунем. пиёзам шушта реза мекунем. сковородкада равған мерезем. равғани кам, бисёр равған мода дар кор нест. равғана ки рехтем, гӯштҳои майда кардагимона сковородкада меандозем. ҳозир ашта штатив надорам. штативма наовардам. барои ҳамон мада сёмка кардан камтар қиинай. як дастум да камера и як дастум кати кор мекунам. видео камтар безеб мебиёяд духтаро. хай иншоалло рӯзои наздик штативам мехарам, бо видеоҳом хушрӯтар мешаванд. гӯштое ки андохтем ҳамаша ду тараф камтар бирён мекунем шон. камтар ки сурх шидан пиёзҳои реза кардагимона ҳамроҳ мекунем. пиёза калон калон реза мекунем. гӯшта ҳамроҳ карда омехта карда ҳар душа где-то 2-3 минути дигар мепазем. аз байн 2-3 минут гузашт. акнун намак ҳамроҳ карда об меандозем. оба бояд ай гӯшт камтар боло боша. оба ки андохтем кришкаша мепӯшем и аловша паст мекунем. мемонем 40-50 дақиқа хӯроки мо пазад дар алови паст. гӯшт беҳад мулоимӣ, гӯшти бамаза мебиёяд духтаро. ина духтаро хӯроки моям тайёр шид. беҳад хӯроки осонакак ва хела болаззат. ҳатман тайёр карда бинен духтаро. гӯшт мулоим мебиёяд. обша бинен қоқшидагияй, камтар равғанаш мондагияй. тамом. касе ки хурдеса боша иштиҳои том. то видеоҳои оянда. худо ҳофиз.